имрӯз баргузории чунин як вохӯрӣ дар бораи коррупсия ва омилҳои ба он мусоидаткунанда ва стратегияи муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2013 ва 2020 бо иштироки нозири Калон оид ба пешгирии коррупсияи шуъбаи минтақавии Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон Ибодуллозода Арастулло Ибодулло дар коллеҷи Омузгории ш.Ри Турсунзода баргузор шуд. Коррупсия дар баробари дигар хатарҳои ҷаҳонӣ ба мисли терроризм, экстремизм, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва ғайра яке аз масъалаҳои глобалӣ дар ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ҳисоб рафта, содиршавии чунин ҷиноятҳо ба сатҳи иқтисодию иҷтимоии ҷомеа мафкураи инсоният таъсири манфии худро мерасонад. Коррупсия таърихи хеле қадим дошта, тахминан дар асрҳои 15-16 дар Аврупо аввалин маротиба бо ифодаи ришва додан, ришва гирифтан, шикастан, хароб намудан, фурӯхташавии мансабдорони давлатӣ ва ҷамъиятӣ, ришвахӯрӣ, порагирию фасодкорӣ ва пинҳон намудани фаъолияти ҷинояткоронаи пайвандони худ истифода шуда то имрӯз ин мафҳумҳо маънои худро гум накардааст. манзур аз суҳбати имрӯза фақат танқид не, балки дар тамоми сохторҳои муҳими ҷамъиятӣ, дар соҳаи тандурустӣ, маориф ва ғайраҳо ҳамин хел ҳолатҳо ҷой дорад. Не ин ки дар ин муассиса ҳама ҷо дар ҳамин ҳолатҳо ҷой дорад. ин як анъанавӣ шудагӣ дар байни худӣ. агар ҳамин ҳолатҳо бошад, бартараф кунем, дар якҷоягӣ набиёед кору фаъолият кунем. агар ягон саволо бошад, марҳамат ошкоро гӯе ки савол бошад пешниҳод кунем. шумо тасаввур дошта бошед. бояд зикр намуд ки стратегияи мазкур ҳамчун санади барномавии дурнамои миёнамӯҳлати сиёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти муқовимат бо коррупсия, баҳри паст кардани шиддат ва сатҳи коррупсия дар кишвар равона гардида, ҳамаи вазорату идораҳо, мақомотҳои иҷроияи ҳокимияти давлатӣ вазифадор намудааст ки ҳар кадом дар доираи салоҳияти худ барномаи идоравии зидди коррупсионӣ ва нақшачорабиниҳои онро ташкил намуда, дар самти пешгирии чораҳои фаҳмондадиҳӣ, ошкорсозӣ ва бартараф намудани сабабу шароитҳои пайдокунии коррупсия ва ба он мусоидаткунанда корро ҷонок намоянд. стратегияи мазкур рӯзмарра ва мубрам будани масъалаҳои баррасишавандаро ба инобат гирифта, ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳамчунин иштирокчии фаъоли раванди ҷаҳонии муқовимат бо коррупсия водор менамояд ки дар сатҳи миллию байналмилалӣ ба фаъолияташ тақвият бахшида, дар солҳои 2013-2020 фаъолияти муназзам ва бонизомро дар кишвар оид ба муқовимат ба коррупсия баромонад. имрӯз чӣ хеле ки ба ҳамаи мову шумо маълум аст, намояндаи агентии мубориза бо коррупсияи шаҳри Турсунзода Ибодулло Арастулло бо донишҷӯён ва устодони коллеҷи Омузгории шаҳри Турсунзода як вохӯрии судманд гузаронданд. аз ин вохӯрие ки ин меҳмон дар ин даргоҳи илму маърифат гузаронданд, бисёр донишҷӯён ва омӯзгорони мо суханҳои ибратомӯз гирифтанд ва бисёр маълумотҳое ки надоштанд дар бораи коррупсия маълумотҳои муфассал барои худшон гирифтанд. мақсаду мароми стратегияи мазкур ҷиҳати паст кардани сатҳи коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон, мунтазам бартараф намудани монеаҳо, фароҳам овардани шароит барои рушди иқтисодиёт, инкишофи арзишҳои демократӣ, баланд бардоштани некуаҳволии мардум равона карда шудааст. Собирҷон Саидов, Сайфиддин Иброҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.